салом хонандагони азиз, ман Назиров Маҳмад Саид, омӯзгори фанни география. дарси имрӯзаи мо барои синфи 9 дар мавзӯи нақлиёти ҷаҳон. дарси имрӯзаи мо аз мақсадҳои зерин иборат аст. яъне дар ин дарс шумо оиди тавсифи умумии нақлиёт, вазифаҳои нақлиёт ва инчунин қисматҳои нақлиёт маълумот гирифта метавонед. хонандагони азиз, мо ва шумо аз синфи 8 медонем ки нақлиётро ба якчанд қисматҳо ҷудо мекунанд. нақлиёти обӣ, нақлиёти ҳавоӣ, нақлиёти хушкигард ва нақлиёти қубурӣ. оё шумо боре фикр кардаед ки дар ҷаҳон кадом намуди нақлиёт аз ҳама пешсаф аст ва инчунин кадом намуди нақлиёт таъсири худро ба табиат мегузорад? нақлиёт ин соҳаи муҳим барои ҳар як мамлакати чӣ мутараққии ҷаҳон ва чӣ мамлакатҳои рӯ ба инкишоф ба ҳисоб меравад. дар сартосари дунё беш аз 100 миллион нафар одамон ба ин намуди нақлиёт шуғл доранд. хонандагони азиз, чӣ хеле ки дар боло қайд намудем, нақлиёти ҷаҳониро ба якчанд навъҳои асосӣ ҷудо мекунанд. нақлиёти автомобилӣ, нақлиёти роҳи оҳан, нақлиёти қубурӣ, нақлиёти ҳавоӣ, инчунин нақлиёти обӣ. чӣ хеле ки дар ҷадвал мебинед, нақлиёти хушкигард асоси ин навъро нақлиётҳои роҳи оҳан, автомобилӣ ва қубурӣ ташкил медиҳанд. нақлиёти роҳи оҳан дар беш аз 140 мамлакат сохта шуда, нисфи он ба ҳиссаи 10 мамлакату минтақаҳо аз ҷумла иёлоти муттаҳидаи амрико, мамлакатҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил, Канада, Ҳиндустон, ҷумҳурии мардумии Чин, Австралия, Аргентина, Фаронса, Олмон ва Бразилия рост меояд. аз рӯи зичии роҳ ба ҳар километри мураббаъ мамлакатҳои аврупои ғарбӣ пешсаф мебошанд. нақлиёти автомобилӣ аз ҷиҳати ҷойгиршавӣ ба нақлиёти роҳи оҳан шабоҳат дорад. нисфи дарозии роҳҳои рӯйпӯш ба ҳиссаи иёлоти муттаҳидаи амрико, иттиҳоди давлатҳои мустақил ва ҷопон рост меояд. зичии ин роҳҳо дар аврупо ва ҷопон зиёд буда, аз рӯи дарозии роҳҳои магистралӣ фарқ доранд. нақлиёти қубурӣ дар мамлакатҳои истихроҷу истеъмолкунандаи нафту газ инкишоф кардааст. аз рӯи дарозии умумии қубурҳо аввал иёлоти муттаҳидаи амрико, баъд иттиҳоди давлатҳои мустақил ва аз рӯи боркашонӣ бошад, иттиҳоди давлатҳои мустақил дар ҷои аввал мебошад. нақлиёти обӣ, нақлиёти баҳрӣ 80% боркашонии байнидавлатиро иҷро намуда, дар тақсимоти географияи меҳнат ва пешрафти хоҷагии ҷаҳонӣ нақши асосиро бозидааст. дар боркашонии баҳрӣ ҷопон ва иёлоти муттаҳидаи амрико бартарӣ доранд. гардиши боркашонии ин навъи нақлиётро флоти баҳрӣ идора мекунад. ҳаҷми умумии боркашонии он 600 миллион тонна мебошад. киштиҳои баҳрӣ зери парчами 160 мамлакат шино мекунанд. рақобати байни мамлакатҳо ва кӯшиши онҳо баҳри кам кардани хароҷоту зиёдкунии фоида боиси гузаронидани садҳо киштиҳои калон зери парчами мамлакатҳои рӯ ба инкишоф гардида, ин парчамҳо номи парчами арзон ё муфидро гирифтаанд. барои он арзон ки дар ин киштиҳо имтиёзҳои андозӣ, қувваи кории арзон, набудани қонуни ҷиддии меҳнат ва бехатарии киштӣ амал мекунанд. аз ин сабаб ҳоло давлатҳои Либерия, Панама ва Юнон ба қатори пешсафони флоти баҳрӣ дохил мешаванд. ҷопон, Британияи Кабир, Норвегия ва иёлоти муттаҳидаи амрико низ флоти баҳрӣ доранд. шумораи умумии бандарҳои баҳрии ҷаҳон аз 2500 зиёд буда, роҳҳои асосӣ аз уқёнуси Атлантик, Ором ва Ҳинд мегузаранд.
нисфи боркашонии баҳрӣ ба ҳиссаи уқёнуси Атлантик рост меояд. нақлиёти ҳавоӣ соҳаи ҷавону тезтараққиёбандаи нақлиёт аст. дар дунёи имрӯза мамлакате нест ки ин соҳа дар он хизмат нарасонад. агар соли 1950 ба воситаи нақлиёти ҳавоӣ дар тамоми олам қариб 30 миллион нафар одам кашонида шуда бошад, пас ин рақам ҳоло аз 2,5 миллиард нафар гузаштааст. нуқтаҳои такягоҳи ин нақлиёт 30,000 фурудгоҳҳои калони ҳавоӣ буда, калонтарини онҳо ҳар сол 10 миллион нафар мусофирро мегузаронанд. дар фазои уқёнуси Атлантика дар як вақт на кам аз 100 тайёра парвоз мекунад. тайёраҳои тамғаи Боинг 474, ширкати ватании Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Ил-86, Русия, Аэробус, Олмон, Фаронса, Англия ғунҷоиши то 500 нафарро доранд. барои баъзе ноҳияҳои дунё нақлиёти ҳавоӣ ивазнашаванда аст. давлатҳои калонтарини ин намуди нақлиёт Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Ҷопон, Британияи Кабир, Фаронса, Канада ва Русия буда, барои бисёр мамлакатҳои рӯ ба инкишоф он навъи муҳими нақлиёт гаштааст. нақлиёт ҳам аз бисёр ҷиҳатҳо ба шароитҳои табиӣ вобастагӣ дорад. баробари тараққии инқилоби илмию техникӣ ин вобастагӣ тақозои нав пайдо кардааст. барои тараққиёти нақлиёти хушкигард ҳоло кӯҳу дарёҳо, биёбону ҷангалҳои тропикӣ, ҳатто гулӯгоҳҳои баҳрӣ монеа шуда наметавонанд. иншоотҳои калони сунъӣ ба тараққии нақлиёти обӣ мусоидат мекунанд. дар баробари ин таъсири нохуши нақлиёт ба вазъи муҳити атроф зиёд шудааст. ифлоскунандаи зиёди табиат нақлиёти автомобилист. парки ҷаҳонии автомобилӣ беш аз 500 миллион мошин дорад. нақлиёти ҳавоӣ ва роҳи оҳан низ ба воситаи дуду газ ҳаворо ифлос мегардонанд. имрӯзҳо бисёр мамлакатҳои ҷаҳон баҳри ҳифзи муҳити атроф аз ифлосшавиҳои нақлиётӣ чораҳои ҷиддӣ андешида истодаанд, ки тавассути онҳо миқдори сурб дар сӯзишвории автомобилӣ кам мегардад. истифодаи электромобилу сӯзишвориҳои газӣ ва ҳидрогенӣ оғоз ёфтааст. дар уқёнуси ҷаҳонӣ минтақаҳои санитарии махсус таъсис дода мешаванд. хонандагони азиз, чӣ тавре ки шумо аз синфи ҳаштум медонед, нақлиёти Тоҷикистон низ рӯз аз рӯз, сол то сол тараққӣ карда истодааст ва яке аз соҳаи тараққикардаи ин нақлиёт нақлиёти автомобилӣ мебошад, ки беш аз 90% боркашонии маҳсулот дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба ин намуди нақлиёт, яъне нақлиёти автомобилӣ рост меояд. нақлиёти ҳавоӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон низ рушд кардааст. дар ҷумҳурии Тоҷикистон 4 фурудгоҳи байналмилалӣ мавҷуд аст. фурудгоҳи байналмилалии Душанбе, фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд, фурудгоҳи байналмилалии Бохтар ва инчунин фурудгоҳи байналмилалии Кӯлоб, ки ин фурудгоҳҳо солона ҳазорҳо нафар мусофиронро ба гӯшаву канори ҷаҳон бурда мерасонанд. хонандагони азиз, чӣ хеле ки мо шумо медонем, бинобар сабаби дур ҷойгир шудани ҷумҳурии Тоҷикистон аз баҳру уқёнусҳо, нақлиёти обӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон суст тараққӣ кардааст. илова бар ин, дар қисмати ҷанубии Тоҷикистон соҳилҳои дарёи Аму ва инчунин дарёи Панҷ киштиҳо ба боркашонӣ машғул мебошанд. хонандагони азиз, ҷадвале ки дар экранҳои шумо намоён гардид, ин дарозии роҳҳои оҳану нақлиёт дар мамлакатҳои ҷаҳон мебошад. яъне кадом мамлакатҳо аз рӯи дарозии роҳи оҳан ва роҳҳои автомобилӣ пешсафанд. дар ҷои аввал меистад Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, дарозии роҳи оҳан 245 000 километр, Иттиҳоди Давлатҳои Мустақил 146 000 километр, Ҳиндустон 61 000 километр,
ҷумҳурии мардумии чин 53000 километр, фаронса 35000 километр, олмон 31000 километр ва инчунин ҷопон 27000 километрро ташкил медиҳад. дарозии нақбҳо дар ин мамлакатҳо чунин мебошад: иёлоти муттаҳидаи амрико 5640 километр, иттиҳоди давлатҳои мустақил 1196 километр, ҳиндустон 832 километр, ҷумҳурии мардумии чин 840 километр, фаронса 717 километр, олмон 426 километр ва ҷопон 1127 километрро ташкил медиҳад. хонандагони азиз, бовар дорем ки шумо аз дарси мазкур оиди нақлиёт, намудҳои нақлиёт ва таъсири нақлиёт ба муҳити атроф маълумоти лозимиро гирифтед ва инчунин шумо оиди маълумотҳои иловагӣ метавонед аз сомонаҳои интернетӣ, китоби дарсӣ ва дигар махазҳо истифода баред. хайр хонандагони азиз, то дарси оянда.